ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, акав дударо апав форо ҳама каса созен хубен. Худованд доимо соз бошен. Ирӯз 20 ноябри соли 2023 шумо дар канали Auto TV қарор дорен. Дуза навор ниҳоят айнавори дига фарқ мекунад. Навор камтар дарози мошинои арзон мондаген бача азиз. Mercedes Benz 2 дона дорем, Toyota 2 дона маркаш, Opel Astra F, Astra H, Vectra B, Vaz 21099, Volkswagen, Nissan. Хулоса мошинои зур бари шумо Honda тамошо кунед. ай ҳамаи шумо хоҳиш акаҷонои муҳтарам пабратски меҳнатҳоро қадр кунед. Шумо гуфта навор мекунем. Ҳамин навор дар лайкҳоро бизанед, подписатсия кунед, тугмачаи зангоро васия кунед. иншоалло наворои нав мекунед, шумо хабардор мешавед. барои реклама хона, замин, квартира, техника, аппаратур бошага рӯишин рекламаш мекунем. дар комментария ҳатман нависед аз кадом маркаи мошини хонаву техникаҳо шумода маъқулай. мо иншоалло аз рӯи комментария фикри шумо мо навор пешон мекунем. эълон аз сар мекунем, тамошо кунем бачаҳо. якум эълони рӯза Opel Astra F солиш 1997. айни ҳол дар душанбе қарор дорад бо нархи 36000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 36 бензини газе дар кузови хечбек, авио мотори 1.6 литр. мошин бениҳоят тозаи фасони хушроҳакай. камбудиш хулоса нестай. фақат мегирен, ҳай карда мегардем. коробкаш механика. пробег 213571 км. мотор создаи задагӣ, пусидагӣ умуман надорад. баллон, пачка, кондитсионер дорад, бо савдо мешавад. камтар 36000 сомонӣ камтарак мақсад мехам. бо худотон занг занед дӯстони азиз. боиди мошин маълумоташро бигиред. дар комментария силкаи канали Далер офисиалай бачаҳо дароем подписатсия кунед. мо дар ду канал навор мекунем. 2 рӯз пас, 3 рӯз пас. каси да маъқулай марҳамат, силкаш дар комментария бачаҳо азиз. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ Opel Astra H истеҳсоли Грузия, яъне ки мошини грузияй. ҳуҷҷати 1 сола дора. нашод, мотор, хадавой, документ. ягон камбудӣ нестай. краскаш без проблемай. ҳоли мошин ҳама тарафа тайёракай. касе ки мехара ҳамин рақамошам мондаген бачаҳо. Тоҷикистон, Русия. сабаби савдо кардани ҳамин мошин чӣ ки дар аблошкаи навор буд зангирай бачаҳак мефурӯшаш. касе ки мехара ина марамад солиш 2008 сол. мотори 1.8 16 дараҷа 85 дай бачаҳо. 1.6 нестагай. 63000 сомон нархаш. рақамҳои Тоҷикистон, Русия. марамат кен зан занед. аз номи канали Auto TV муроҷиат кунед. иншоалло шумо дар дӯстони азиз скидкаи нормалиам мекунам жа. просто бачада сум дар курай мефурӯшаш. зангирай. худотон занг зад пирсен бача азиз. эълони сеюм хонаи фурӯшӣ қабул кардем дар шаҳри Москва. нархиш 2 миллион рубл меган. рақамҳои Тоҷикистон, рақамҳои Русия ҳардушон WhatsApp доранд. 24 соат дӯстони азиз муроҷиат кунед. шаҳри Москва, город Александров қарор дорад. 90 километр дураи шаҳри Москвае. ду дар хона, ята коридор, кухни, 5 сотих замин. хулоса ҳама тарафа созай. балниса, мактаб, мағоза, хоб садик. ҳама тарафа дар назди аму чиай ҳамин хонаҳай бачаҳо. худотон занза бо бупурсен, рафта харидориш кунед. касоне ки аз TikTok ва Instagram моро тамошо карден, дар YouTube Далер офисиал постен ҳамин знаки чи шапка канали моай бачаҳо. подписатсия кунед, наворои беҳтарин мебинем. мегзарем ба чорум эълони мошини фурӯшӣ Opel Astra G солиш 1998. айни ҳол дар хуҷанди бостонӣ қарор дорад. бо нархи 55000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 36 бензини газ дар кузови хечбек. авио мотор 1.6 литр. коробкаш механика. техосмотр дорад навай. 4 та электропакет. кондитсионер кор мекунад. мултирул. хулоса ки мошин солиш 98 55000 сомонӣ. маълумотои иловагиша аз ами рақамҳои 110 охириш 89. занг мезанед, оиди мошин маълумотошро мегирен, рафта харидорӣ мекунед. дӯстони азиз,
мақсад ба хотири шумо гуфта навор мекунем. ҳамин лайкҳое ки дар пешто мондагай лайкҳои беплай пабрац ки дастгирӣ кунен, мо шумо гуфта навор мекунем. мо дастгирӣ кунем, мо шуморо иншоалло дастгир мекунем. лайкҳоятонро бизанед. мошини навбатӣ Chevrolet Lacetti мошинчаи тозаи хушроҳакай. номеро транзит соли 2007 айни ҳол дар регар қарор дорад. Турсунзода 35,000 сомонӣ нархша пешниҳод кардагиянд. сӯзишвориш бензини газ дар кузови седан, мотори 1.6 литр, коробкаш механика. бародаро мошин срочной фурӯшай, харидори конкретни бошад, боз камтар муомила мекунем. газ евро 4 дорад. соли 2007. наворои мо шумо дар маъқул ҳастай нестай? ҳатман дӯстони азиз дар комментария пешниҳод кунед. ҳамин навор писанд боша бинависем ки 3 та 5 нависем. иншоалло мои ҳамаи шумо розӣ мардор азиз. мотори 1.6 кузов седан, бензини газ, сӯзишворишай. даруни мошин тоза хушрокай. қонуну қоида кардаги мошина. касе ки мехара фикр мекунем пушаймон намешавад. дӯстон азиз, мошини фурӯши навбатӣ Toyota Corolla қабул кардем. ростӣ дар комментария бачаҳо менависанд ки Corolla навор кунем. вон ҳамеша ёфтем баҳри шумо. соли 2007 айни ҳол дар душанбе қарор дорад. бо нархи 63,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ дар кузов хеҷибек, мотори 1.6 литр, 300,000 километр қариб пробег шай. коробкаш автоматика. мошин ҳолати хуб дорад. таҳти рақами 4 та 1 мақсад таксида кор мекунад. савдо дар болои капоти ҳамин мошинай бо нархи 63,000 сомонӣ. беҳуда занг зада нороҳат бо накунен. ай ҳамаи нафарое ки мошинхар ҳастен хоҳиш карда мешавад. мошин дар душанбеай такси дар бохта кор кардагай. мошини навбатӣ дӯстон азиз Mercedes Benz E-Class соли 2006 айни ҳол дар душанбе қарор дорад. бо нархи 101,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш дизел, кузов седан, мотор CVT автоматика. пробегаш 12,000 километр. Mercedes Benz E-Class V211. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллони 80 фоиза. документ дора. мотор, коробка ходовой соз, краскаш тоза. состояние мошин тенҷибадай. нафари лозимае ки бигира ҳай карда бигардад. мақсад дӯстони азиз ай сабаби зиёд будани коромон мо наметавонем мошинбозор равем. барои ҳамин мо дар равон мекунанд, мо қабул мекунем, баъри шумо навор мекунем. дӯстони азиз, мошини фурӯши навбатӣ ВАЗ 21099 соли 2004 дар душанбе қарор дорад. бо нархи 25,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, кузов седан, мотор 1.5 литр, коробка механика. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 25,000 сомонӣ. даруни мошин тоза хушрокай. дили ҷигарша гирифтаган. кони мақсад ремонт карда айсари нав бо пайваст кардаган. мошинака барои ҳай кардан қонуну қоида кардаган мефурӯшанд. дӯстони азиз, нафарое ки мошинхари қизиқ ҳастен занг занед рақамои 908. мақсад муомила кунен, нарх наво туғри гирифт бихаренш. ака мо метавонем ҳамин мошинои 10,000 7,000 биёем. мошинои пусидагия бачаҳо мақсад харидорошам неста бигем хато намекунем. қиматай не ки состояние соз. мошини навбатӣ дӯстони азиз Volkswagen Touran соли 2005 айни ҳол дар исфара қарор дорад. бо нархи 60,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, краскаи сиёҳ, мотори 1.6, коробкаш механика. фикр мекунам моторша нав кардаган ё ки мошин гаштагӣ нестай. 14,600 километр пробег шад. дар ҳолати хеле хубай мошин 100%. краскаш 100% родной. хоб ҳама ҷош мошина сӯзай, комплектатсия. хай журналистҳо меган занг назанен. мақсад алло ака сози хуби мисол дидесай 60,000 бо
занг мезананд, диданд, гап мезананд, мекушанд телефона. Хеле нафаро илтимос ки нороҳатшо накунен. Худотон дидестен состояниеша мо худмон дар ҳамин дар рӯи экранто мондагем бачаҳо. мошини навбатӣ Honda Civic соли 2008 дар Бустон Чикаго қарор дорад. Аку шаҳра ноҳияи намеданем азиз, маълумот надорем. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, мотор 2, автоматика, 150,000 километр пробег. мотор 2 автоматика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ, бениҳоят мошин тоза, ягон камбудӣ надорад. мизерни проблема ёфти омада бепул мошина бигибра мегӯяд. рақамҳои 880 рақами соҳиби ҳамин Honda дӯстон азиз. даруни мошин тоза хушракай, краскаш тозаи хушу, мотор задагӣ пусидагӣ надорад. мақсад ягон ҷои вайронаву задагӣ нестай. хулоса 90,000 сум меганша, камтар бо оиди нархи намош муомила ҳам дорад дӯстон азиз. мошини фурӯши навбатӣ Opel Astra F. ҳамин мошина мо дар аблошка мондем бачаҳо. солиш 96, айни ҳол дар нора қарор дорад. бо нархи 38,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, кузов седан, мотор 1.6 механика. 1.6 простой. хулоса ки состояние мошин нағзай, краскаш тозакай. хайдори аниқ занг зана, айни ҳол дар нора қарор дорад. масъалаи лайкҳоро акаҷоно бардоро лайкҳое ки дар тарафи дасти чап дар пештон мондагиай, ай ҳамаи шумо хоҳиш ҳамун лайкотонро бизанен. просто набори моро тамошо карданам маъно надорад бачаҳо. мо баҳри шумо меҳнат мекунем, шумо дар навор мекунем. шумо гуфтам имкон боша ҳамин ватсап имода падилиса кунен. ҳастаи нафаре ки мошинхар ҳастанд, ҳама тарафа хубай бардор азиз. мошини навбатӣ дӯстон азиз Opel Vectra B солиш 1999, айни ҳол дар хуҷанд қарор дорад. бо нархи 38,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, кузов универсал, краскаи сафеди тозаи хушрӯ, мотор 1.6, коробка механика, 123,000 пробег. состояние мошин соз, даруни мошин тоза, технически нағз, нахаду мошин, задагӣ нест. харидори аниқ занг занен, бисёр арзон намешавад. срочна фурӯшиай бо нархи 38,000 сомонӣ, мумкин 36-37 битамтон бад азиз. мақсад ҷа қайд кардагиам ки бисёри баъд арзон намешавад. мақсад 10,000 7,000 хеле вариантҳоро мақсад пешниҳод накунем бачаҳо. 38,000 айни ҳол дар хуҷанд қарор дорад мошинча. мошини навбатӣ бардор азиз Mercedes Benz E-Class солиш 2005, айни ҳол дар хуҷанд қарор дорад. сӯзишвориш дизел, кузов седан, мотор 2 автоматика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. дар комментария силкаи канали асосии мо бардор азиз Далер офисиал. даромада подписатсия кунен. ва дар оҷа бо наворои тенҷ мекунем бардор азиз. мошиное ки мисол кам беш арзонтаранд дар оҷа пешниҳод мекунем. бо ин канале ки тамошо кардем канали дима бардор азиз. хулоса оиди мошин маълумотро гирифтем. 2005 сол дар хуҷанд 55,000 сӯзишвориш дизел тозак мошини хушрокай без проблема мошинча. хайдори аниқ занг занен, оиди мошин маълумоташа бигирен. аз номи канали Auto TV гап занен. иншоалло ягон субскрипсиятон мекунад. боқӣ дар амони худо ҳамаата эҳтиром мекунем бардор азиз. ҳамин лайкотонро бизанен, баъд ай видео баромада бирем. ассалому алайкум дӯстон азиз. то навораи баъд.